ассалому алайкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Умедворам ҳамаи шумо хуб ҳастед. Тамошобинони азиз, имрӯза набурдама нарх навои мебел, сандуқ ва курпачавориро шумода нишон метиҳем аз бозори Корвон, тарафи Корвон Сити, тарафи пажарака, бинои Корвон Сити, якум ошёна, магазин рақами 91. Ман рақамҳои савдогарам мемонам дар рӯи экран. Шумо метавонед бо ҳамроҳи хучон ҳам суҳбат шавед. Чанд сум яка вай? Анамин комплект 7500 сомон духтаро. Диванш ҳаста иҷеда? Анами диванша я? Ина бинен 7500 сомонара бинен. Медицинский матрас кати 7500 ай. Хушрӯ ҳам диванаш ҳам чиша биненда духтарако чиха хушрӯ. Ойна дора иҷеда, тумбучка, баъд шкафуш. Шкафуш купе нест, а? Не, шашдарай. Баъд дарунуш 50 сантиметр. Аха. Дарунушунам калонай. 7500 сомон духтаро. Ира бинен духтаро, як зубнои пастаи атомӣ давои чанд дардай, на танҳо барои дандон, балки барои дигар бемориҳо ҳамчун мас шумо метавонед ира истифода барен. Бисёр фоидаоварай, нархшам арзонай. Тамошобино, корейская косметика дора ширкати атомӣ. Ҳамаи маҳсулотое ки ҳастай, инҳо ҳам барои саломатии мо фоидаоваранд, ҳам маҳсулотҳои косметикӣ дора. Духтаракое ки кор кардан мехоҳед, марҳамат, инами хоҳарак да бинависен. Дар иҷа кор беҳад осонай. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. Маҳсулотҳошон випан гуфти гапо премиум классан, сифатҳои беҳтарин дора, натиҷа дора. Ҳамаш чи маҳсулоте ки мегирен, натиҷаш ҳастай. Ина дар профессионални салоно аллакай маҳсулотҳои анамин ширкати атомиро истифода бурдаистиян. Баъд инчунин духтарако дар иҷа балото намесӯза, аз ваняҳо намеафте. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунен тамом. Касе ки кор кардан мехоҳад духтаро, марҳамат анами хоҳарак да бинависен, кора содда када шумода мефаҳмона. Регистратсия, обучение ҳамаш беплай. Инчунин дар 2 ҳафта як маротиба маош мегирен. яке аз маҳсулотҳои ширкати мазкур ин хемахем мебошад. дору пурра гиёҳӣ буда барои бемориҳои псориаз, хоришак, артрит, буғумдард, камхунӣ, диабети қанд, фишори баланд, стресс, камхобӣ, запор, ина дар рӯи байнша бинен чихе калонаки хушрӯан. хулоса биёин духтаро, бо ино арзон мешаванд. ана баъдан бо ҳастай аз анаин комплект иҷада аз сабабе ки ҷо майдае духтаро, ҳозир ман каталог дига комплектошона нишон метам, лекин комплект беҳад бисёр доранд. ҳами кухни спальни гарнитур барои ҳавай шумо метавонед ки нависен шонаш ва ё шумода сурат мепартоянд. инаи чанда яка? Ин 9500 сомонай биненда. ик шифонершай? Мана шифонерш, тумбучкоҳош, ана баъд диванаш, ойнаям дора. марҳамат, каседа дар кора. ия медицинский матрас катия? Медицинский матрас кати ҳамин нарх духтаро. марҳамат, ана иҷада бо ҳаста занаи сафедо. ана ина бор чанда яка? 8000 сомон. И 8000 сомон. Иҷада ай ҳама арзон набор чанд сум ами комплект? 5000 сомон мешавад. тамошобино, аз 5000 сомон сар карда шумо спальни гарнитур харида метонед дар инҷа. ана баъд хостум ана ин набора нишон диҳам. И диванаш дар иҷа нестай. мана комплекти фасон. нархш чанд сумай? 6000 сомонай, ҳамроҳи диван, тумбучка, баъд бо ойнаш. марҳамат, ина 6000-ра бинен чихе хушрӯ духтаро. модели новинка. каседа дар корай, рақамашон ҳаст дар рӯи экран, ҳамроҳи хучонам суҳбат шавен. баъд аз ма рӯи ана ин каталог шумода як чандша нархоша гап мезанам. ина ми набор чанда ями комплект? Ина сапаҷон. Оринас. Мана гулилева. И чанд сумая? 8500 сомон. 8500 сомон. ана ино чи? мана инора бинен 8500, а? Не, 9000 сомон. ана ин 9000 сомон. ай ҳама арзонтон 5000 сомон ай. аз ҳама қиматаш чанд азур ай? Қиматш то 15000 ай. иҷада оз дорен ё не? Не, суратошон дар вай ҳастай. Тариқи телефон албомошон тайёр нашуда.
тамошобинони азиз, агар ки 15000 сомонаша хоҳен аз ҳама қиматиша марамад метавонен нависен шона шумо да сурат мепартоян. Ира бинен чӣ хушрӯвай мебилошон. Мана баъд нархошон арзонай. Медицинский матрас катяй ҳамаш. Оз бисёр ҷода бе матрас мефурӯшанд. А ино боша комплекто матрас катян, матраси бо медицинский. Хулоса мана доставка установка бе пулрои гондухтаро марамад метавонен ки заказ кунед. И чандай? И 10,000 сомон будай. Ана ин хайтек чи? Иниш 8500 сомон. Инаи 8500 сомон. Аҳамияти чӣ хушрӯа? 8500 сомон. А и стенкадор чанд сумай? Стенкадор 7000 сомон. Ина тамошобино сафед мехостан бисёриё бо стенка дора. Диден? Ҷои шикаф шифонерда стенка ҳастай. Диден? Ҳамаи чӣ дора. Ина тумбучкаям дора. Нархиш 7000, 7000 сомон. Ина дигар рангошам ҳастай ҷада. Мана моделоям ҳар хелаяй. Иам 7000 яй? Ҳаму 5000 тонам нишонтин. Ина ролика киё ҳаста инҷа. Ина шкаф купе. Духтаро анами спальни гарнитурои шкаф купе дор аз 6000 сомон сар мешидай. Иҷада чандта моделай. Бо хоҳед ки аниқтар фаҳмен марамад хичонда нависен савдогарда шумода мефаҳмона. Ҳам 5000-ашам ака шава нишонтин. Ина ёра бинен духтаро. Хушрӯ. Стилои хайтек. Ана ина мудбо ҳаст. Хулоса бозори Корвона иҷа тарафи Тилло бозор, тарафи Пажарка, бинои Корвон Сити, якм ошёна, 91 магазин. Пеши ориентир Амонат банк мешава якм ошёна. Ҳами 5000 сомона я? Иҷада боаста ё не? Ана ин 6000 сомон. Ина ваюра бинен духтаро. Комплектора. Мана. Ҷада бисёрай. Бо ҳаста мана тагои диваншон вай катияй. Насус катияй. Ина таги диван удобнияй. Марҳамат метавонен ки мисол ҳамчун хранения истифода барен. Диден? Автоматически. Тагиш сплошной мешава, насус кати мешава. шумо метавонед хитонам хел заказ кунед ки ҳам хел вай боша, насоскати боша, матрас боло шава барои мисол ягончи мондани таги диван. Ана дӯстони азиз, мебелошон беҳад интихобуш бисёрай. Метавонед ки биёен хитон ай пеш бинен, борошон арзонай, бор-бори хичонай духтаро. Ҳозир бошад мегзарем қисми курпачаворида, наборои курпачада. Курпачаошон духтаро аз 1800 сомон комплект сар мешава. Қимат дариҷа 4000 сомонай. Пахтадор, духтагӣ, тайёр. Мана аз ҳама қиматаш инамияй. Вишифкаш бисёри туркӣ. Ҳамаш 3 метраян, 4таи болиш дорана. Мана доставка беплай дохили шаҳрда. Мана диден? тамошобино чӣ тавре гуфтам аз 1800 сомон сар мешава. Инами хе комплектои курпачаи пахтадор. Мана бинен чӣ хе хушрӯвай вишифкадорои фасон аҷоибот. Ини хеле вишифкадорое доран ки 2500 сомонай. Мана диден? 2500 сомона доран. Хамилён доран, қолинӣ доран. хулас ки ҳама намуд курпача дариҷа шумо пайдо мекунед бо нархи дастрас. ёша бинен? Ана интихоби курпачашонам бисёрай тамошобино. аз сабабе ки ҷо камай, ҷошон майдаяй, ҳамаи ура иҷа оварда наметонанд. шумо метавонед ки рақамошон дар нависен бо ино кадом размере ки шумо мехоҳед, размерора шумо да гап мезананд, заказ мекунед. Ино шумо да тайёр карда доставка мекунанд. Тарафи Россия доставка ҳам ҳаст ба тариқи самолёт, ба тариқи спринтерон. тамошобино Россиям доставка доштиянд. барои аввал чӣ мебел, чӣ курпачаворӣ ва чӣ сандуқ дар кор бошад, нависен, рақамошон дар рӯи экран ҳаст. доставкара пурра бопурсон шавен. ҳозир боша мехоҳам шумо да ваёшона нишон диҳам сандуқошона. мана намхе сандуқҳои фасон доранд.
ана дӯстони азиз бинен чӣ қадр сандуқҳои новинка омадагӣ ҳаст. Ино чанданд поён будагиёш? Ино 700 сомон. Мана аз қисми пешам кушода мешава, аз қафош аз болояма. Мана марҳамат 700 сомони калони хушруванд. И чандай 800? Ана ин но бошад 800 сомон. Мана бинен сандуқоям стилои хайтек катиб ромадаги духтаро. Аз ин модело чи? Ино 550 сомон. Иношам аз анами қисм кушода мешава. Ино чи? Ана ин модел бошад 800 сомон. Ина духтаро новинкаҳои ҳозира. Каседа дар кор бошад. Доставка доранд. Дар бораи доставка ҳамроҳи хучон бо ҳам суҳбат шавед. Ана баъди ҷада бо ҳастай аз ана ин фасоно. Ино чанда? Ина 500 сомона сандуқ духтаро. Ина қисмама? Қисми болоям 500 сомая. Мана иноям 500 сомон. Мана мебелиёш ҳастад. Сандуқи мебели. И тарафам 500 ай ҳамаш. Ина дӯстони азиз, ина намудоям ҳамаш 500 сомон калонакан, ҳамаш калонан. Ана мебелни ҳаст. Мебелниҳо чандай? Майдаш 400 сомон, нархи октоиш. Калониш 550. Ина мебелни 400 сомон майда. Калониш 550 сомон. Ино чи? Инош 550. 550 сомони бинен. Дохили душанбе доставка бепул духтаро. Марамат ҳамсуҳбат шавен ҳамроҳшон. Рақамошон аст дар рӯи экран. бо шумо да мефаҳмонанд. ира бинен чихо интихоби сандуқам бисёра. Иам ҳамиҷада ҳамаш нестай аз сабаби ҷо набудан. Аз иноям чанд фасону чанд модели дига доранд. ино нависеншона бо шумо да сурат мепартоянд духтаро. мана анами фасонои новинка. Наворо монда набуд сандуқҳои замонавӣ. Мана фасонои беҳад хушрӯ. Хулас навори имрӯзаи мо аз бозори Корвон буд, тарафи Пажарка, бинои Корвон Сити, якум ошёна, назди Амонат бонка, 91 магазин. Саломат бошед, хайр.